Allora 40-50 сомон мети пуле қали намиёри алавуш нест ва ки Исусу таша мепурси ки ҷошид мега вақт талабагим да хма қабданатоцам ҳансифу ход аҷаб замоне шидай одам қадри хас надора дили ман сиёҳ шидай меҳр ба ягон салом алейкум бародаро салом алейкум ба бародарони ғариб с вами как всегда лиси ребят ма аками сучкара ответ бето мара гушкая ҳаром ҳами раз ки беномуси ҳароми худозадаи ба ҳамун либосҳои ҳамо ҳаромид бикӯ ислома бозӣ накӯ ислом ҷои шӯхиву бозӣ надора бесини хебиҷиқ тоқат кӯ ёфт меша ягон марди баномус бо тии беномуса мегирад дар роҳи рост мебарад паъдиним халёра 40-50 сомон мети пуле қали намиёри алавуш нест ва ки Исусу таша мепурси ки ҷошид мега вақт талабагим да хма қабданатоцам ҳансифу хойда кӯш охи мемари паъд ҳами я чираё до нарор ки иними шумо иними хали иними сатр мекунен мисол дар пеш телефон фигураотона нишон метен рақс бозӣ мекунен чи қонуное ки мерои хмонда айрӯи шумоа ини моли я муло бихезе я пацане ки паъд сиғира ҳарома хиша муло бигира я га бигира марди мо ҳами хела тамоми мулоро ба меган иними сучкам тамоми духтара апаву хоҳароро ба беобрӯ мекунад тамоми сатрдорро беобрӯ мекунад охи ини хебиҷиқ биши паъд я ҳаром беномус ислом бо мегум ҷои шӯхиву бозӣ надорад паъди касофат билад биқапенира биёен да ягон ҷая бало кунен я пиёла чакай ҷирвотай брезен да алқиш ки дар роҳи рост бирова алло нигаҳбонтон бача